ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон офати табиӣ, яъне ки тармафарроӣ рух додааст. Аз номи худам ва аз номи тамоми мардуми шарафманди Тоҷикистон ва аз номи подписчикони канали худам ҳамдардии худамро ба сокинони шаҳри Хорӯ мерасонем. Худованд ҳамеша тинҷу ором бошанд ва худованд нафароне ки бемор ҳастанд дуо мекунем ки ватани моро аз ҳамаи балову офатҳо нигоҳ дорад. Ва дар он ҷо аз кумитаи ҳолатҳои фавқулода, яъне ки наҷотдиҳандаам дар он ҷо ҳузур доранд ва корро фаъолият карда истоданд. Дуогӯ бошед, корҳояшон худованд осон гардад ва шумо фаромӯш накунед ки шумо танҳо нестед. Дӯстони азиз, чӣ ки дидед, дар айни замон аз таги тарма мардумро наҷот додистанд ва кӯдакеро ки аз таги тарма гирифтанд, аз таги барф борон гирифтанд, мемонанд тамошо кунед. Намояндагони ҳукумат дар он ҷо қарор доранд ва ба беморхона ҳам рафтанд, иштирок кардагианд. суратҳош чӣ ки дар рӯи экран мебояд. Дӯстони азиз, видеоро дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. худованд дар ҳифзи худаш нигоҳ монад.